روز همگیتون بخیر باشد. انشالله مغازه خوبه، سلامت هستید. و امروزه باشد در مغازه ما تلفن‌های نو آماده، تلفن‌های اینفینیکس. همه مدل‌هاش آوردیم. مثلا باردار یک چند پرسنت چند پرسنت امروز باشه همه مدل‌هایی که اینفینیکس در این در فروش هست، همه مدل‌هاش جمع کرده آوردیم. مثلا کدام مدل‌هایی که مثلا 20 تا شما پرسیدین باشید که شما پرسیدین اینفینیکس و هم رو گرفتیم آورده. که چند گرفتیم اینفینیکس سمارت 7 HD و 4 با 64 тага оперативкаш нархш бошад ҳаманги 5500 рубл. ва конечно барои любой телефони харидаги падаркрам дараҷа аст ира хатирдан роле ва телефон дизайнш ҳамуз я борга нишонтон метавонем чтобы шумо да фаҳмо шавад. опа галтид буд. хоб я телефон нав мекушонад чак ва витрина мемонш мохтон бинен я бор бо иншалло паго ки омаден ёки заказ карден любой светча любой расветкаша иншалло ёфта метавонем то. опа коробкаш зарид бачо касе хаям ка телефон гирифт будам ки коробкаш инҷа дарондаган худаш зардаги набуд ва ин хе дизайн дорад десена дӯсто ин дизайнаш ин хе телефон аз пешаи экипаж заху дута камера дорад инҷа бочад спичкаша ҷои сим карташ ҷои зарунаш микро наушник колонка ин хе телефонча ин цвети кабутиш цвет сиёҳ аст цвети так сиёҳ аст цвети кабутиш аст ба цвет сафедиш мешавад. инҷа бо телефони Infinix Hot CI дизайнаш ки ба дизайни айфона монанда ин телефон аст. ина бибинед телефон цвет сафеди сиёҳ аст. ин телефон ҳам нархошон бошад дар телеграм канал бошад телеграм канал дар описание метавонед ки будрои ҳамааш тамошо кардантон мумкин аст. ва инҷа бо телефони дигаримон телефони Hot Infinix Note CI Infinix Hot CI аст. Hot CI аст бо Infinix Hot CI ҳаст ки ин коробкаш чихел мустаҳкам ёки 33 ватта 20 зарядка 16 оперативка 8+8 ва JBL колонкаи телефон худаш 128 память дорад. Hot CI ва нархи наво телефонҳо муфтасан бардорад дар телеграм канал чи доштан шоҷ нишонтон метиҳам. ин телефон 20 зарядка 33 ватта дорад 66 дисплей экранаш Full HD плюс AMOLED экран 64 мегапиксел камераи телефон оперативни память 16 гигабайт NFC дорад JBL поддерживать мекунад ки мебинед камераош чихелай дидесина ҳамаша ина корпусшан ёкин кожнияй ва ин телефонча ки Infinix на комплектасаш чи дорад нишонтон метиҳам. ин комплектасаш я бор шинос шавед ёкин бардоро симча документҳои телефон худаш иҷа бошад стекло дорад бардоро Infinix Note бошад стекло дорад. ина дидесина телефон худаш стекло дорад даже стекло харидан вай дар кор нест дига мисол да стеклои худша мезанед худо хоҳад ин стеклои худаш мебурад чехоли прозрачный худаш мебурад бардоро ва зарядник 20 зарядка 33 ваттаи комплекти худаш. короче ҳама чиз дараш дорад телефон просто харид гуфти гапо ҳама чиз дорад соҳиб надорад. соҳиб шумо мешавед худо хоҳад мебиёед мегириш мераиш. агар ки доставка гӯӣ ба дигар шаҳрҳо албатта доставка дорем бемалол рақамҳое ки дар рӯи экран дисти рақамҳоро муроҷиат мекунед ҳатман оператор худда ҳамаша мефаҳмад куҷо чӣ хел доставка карданаша ҳамаша мегатад. ва Infinix Hot CI Infinix Note C худаш без i и хубиш дар чиан ёкин размери телефон худшам калона лекин 45 ватта 20 зарядка дорад оперативкашам мисол 16 8+8 ва дисплеиш кайсаш фарқ мекардай Full HD плюс процессорш бақувват мешавад конечно. вале ино албатта бо пагоҳ як видео отделиш мебурад бақувваттар полин дар бораи Infinix-о баъд хотир дар канал обунаш намонед видеош ки буромад онҷа фаҳмидантон мумкин аст. ин телефон ёкин разнисаша 45 ватта 20 зарядка JBL NFC ва 678 экран размериш калонижа масалан вай калонтарак шо дизайнш ҳам ёкин чихе дизайни необычный масалан вай да монандтар лекин қафои блестящий ёкин дестина ин хе телефонча инам да комплекташ бардорас ёкин ҳамун чизое ки дар вай телефон аз даирам ҳаст мисол стекло документҳои телефон чехоли прозрачный ва зарядники 45 ватта қатъи кабелаш ҳама чиз ҳаст. комплектша просто гуфти гапо ранги ҳамун чиз ки соҳибаш нест. соҳиб бошад иншолло яшмон бошавад ва бемалол омадаги харидорӣ кардантон мумкин аст. нархош бошад дар рӯи экранам ромадаги телеграм каналам мешавад ки ин ҳамин моделаш чанд сомон аст. ва Infinix Note C Pro зарядно ки ин ёкин бардоро 68 ваттаи памятиш бошад 256 16 оперативка дорад ва JBL и Pro-шай Proш ози ма то ҷое ки интернета хонду информатсияша и 20 зарядка поддерживать мекард аст.
20 зарядка поддерживаем мекардааст ва болои беспроводной заряд мегирифтааст, беспроводной заряд медодааст дар дигар телефонҳо. Як плюси дигаша гапам мезанам, ёкин инҷа хонда мешавад инҷора. Ёкин Full HD Plus 120 ГГц ва камера пеш 32 мегапиксел, 108 камера мегапиксел телефон худаш и 5000 мАч батарейка. Ҳар ранги дига телефонҳо мирам 5000 мАч батарейка дорад, лекин дыриши ябор телефон хишан ёкин. Чхела, не коробкаша бекшем будеш лохат. Шумо просто ябор дыриши ам, ина дизайнашан ёкин просто чхела. Просто Note Pro. Нархи телефон бошад 19990 рублай. Барои чӣ ман ахира медам, барои ки ман уже интерес карда нахошам ба ёдам монд. Ва не десем бардора азиз дизайншон ёкин 4 та камераш вообще необычный. Масалаи дизайн чётка кусок файл дар кнопкаша дар рӯи экраншон 120 ГГц, 108 мегапиксел камераи телефон, 20 зарядка ва беспроводной заряд 15 ватт қади заряд мегирад. И ещё дар комплектация чӣ дорад? Оё оно комплектация шинос мешавем ёкин бардорди. Документои телефон, стекло барои телефон ва иҷода бошад чихоли телефон, 68 ватт 20 зарядка қади кабелаш. Короче ҳама чӣ дар комплекташ ҳаста, бемалол заказ кардан мумкинад. Рақамҳое ки дар рӯи экран дестин рақамҳоро муроҷиат кунед, оператор ҳамаша шумо дар оперативни мефаҳмонад ва доставка ба ҳама шаҳрҳо дорад. Куҷое ки хоҳед, масалан територияи Россия любой ҷо доставка ҳаста. Рақамҳо барои муроҷиат, барои заказ кардани телефон 915 338 71 35. ҳамин рақамҳоро занг мезанед, оператор ҳамаша шуморо гап мезанад. Ва яна бардори азиз, нарх навои телефонҳо конечно дар Telegram канал мешавад. Ҷа авиакасам дорем, авиакасам кор геса Real Avia, метавонед ки билетам заказ кардантон мумкинад. Ба ҳама самтора билет дорад. Ай Тоҷикистон ба Россия омадан, масо касе ки омадан мехоҳад, бардорое ки оз Тоҷикистон дар Россия омадан мехоҳад, мисол баъди як моҳ пас метавонед ки билетонро зарани харидорӣ кардан гиред. Барои чӣ? Барои оне ки билетҳо рӯз ба рӯз қимат ҷа рафтан мегирад. Чиқадр билета барои хариден ҳам қадар шумода хубтару беҳтар мешавад. Конечно рақамҳои авиакаса дар рӯи экран худтон буд десен, я бор дига мегӯям 925 371 03 88 925 371 03 88 рақамҳои авиакаса WhatsApp ҷа муроҷиат кунед, прямо паспорта партен билета диден ҷоша харидорӣ кардан гиред. Масалан нарх навош ҷози арзон айдан мамед касе ки Тоҷикистон мебиёд. Агар касе хона рафти бошадам бемалол заказ карданаш мумкинад. Нархаш масалан дида бесенда масалан арзон ҷеса қимат ҷеса ҳар хела маъқул дошед мегири мера иштирокшо. Хуб бардор азиз, бемалол муроҷиат кунед, заказ кунед. Ва авиакаса ҳам ҳастай, рақамҳои магазин телефон ҳам ҳастай. Ва адресҳои чихи магазин дар омадан дар охири видео мешавад. Адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутурская, торговый центр Зелёный. Бемалол омадан мегиред, магазин ҳар рӯз аз соати 10 саат до соати 10 бегера кор мекунад. Ва оз дар охири видео чихи магазин омаданаша нишонтон метем, бемалол омадантон мумкин бардори азиз. Раҳмати калол барои видеоро тамошо кардагитон. Дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед ва видеои Infinix полни обзораш худохоҳ пагло дар канал мешавад. Агар видеоро я рӯз пас ду рӯз пас тамошо карда бошед, бо дрози канал тамошо кунед, видео мебинед. Видеои Infinix буромадагӣ. Так шо тамошо кунед, бо дар корчи заказ кардан будед. Саломат бошед.